Салом, бинандагони азиз. Шумо барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим аз студияи марказӣ дар Прага тамошо доред. Имрӯз 27 феврал аст ва нахуст сархати чанде аз мавзӯъҳои нашри навбатии барнома. Покистон бо Толибон ҷанги боз эълон кард. Авҷи даргирӣ ва иддаои дуҷониб дар мавриди талафоти сахти ҳамдигар. Чӯпони гумшударо ҳанӯз наёфтанд. Ба ҷустуҷӯи сокини нопадид гаштаи ноҳияи Ашт наҷотбахшон аз Узбекистон ҳамроҳ шуданд. Агар як қатра хунам агар ҳамонҷо мешид ё як тика либоси ҳамонам ки мешид ва мо пайдо мекардем. Ва чаро додрасҳои Тоҷикистон касеро бегуноҳ эълон намекунанд? Аз даҳҳо ҳазор парвандаи баррасӣ шуда дар соли 2025 додрасҳо ягон ҳукми сафед содир накарданд. Қоидаи асосии корро даъват накарданд. Дар вақти мурофиаи судӣ бошад, прокурор гапҳои маро тамоман эътибор наметаҳад. Шаби гузашта нерӯҳои ҳукумати Толибон ба минтақаҳои марзии Покистон ҳамла карданд ва тибқи хабарҳои расмӣ, Исломобод дар вокуниш чанд пойгоҳи низомиро дар Кобул, Қандаҳор ва Пактиё ҳадаф қарор дод. Дар ин даргириҳои марзӣ ҳарду ҷониб иддао доранд, ки ба тарафи муқобил талафоти сахт ворид карданд. Ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ моро бо тафсилоти ин низоъ ошно мекунад. Садои таркиш дар қалби Кобул. Ҳавопаймоҳои ҷангии Покистон ба пойтахти ҳукумати Толибон ва чанд шаҳру деҳаи Афғонистон ҳамла карданд. Бародар, кулли мо хав будем. Тайёра муту омад, шиш нишаст кард. Ҳамун садои тайёра шунидум, ман хестум, дидум ки тайёраи ту шишта, як ду дона бам зад, пас боло шуд, ҳамин шиваз кард, гарамбас кард. Дига соати 2 баҷи шав буд, 2 баҷи шав буд. Дига сиёсаро кулли хестем, давида омадем поён. Ҳамла ба Кобулу Қандаҳор пас аз он сурат гирифт, ки нерӯҳои ҳукумати Покистон ва Толибон дар марз бо ҳам даргир шуданд. Мақомоти Покистон эълон карданд, ки ҳамлаҳо ба марказҳои низомии Толибонро идома медиҳанд. Ба иддаои онҳо, то кунун 133 узви Толибон кушта ва 200 нафари дигар захмӣ шуданд. Мақомоти Толибон иддао карданд, ки 55 низомии Покистонро кушта ва ду пойгоҳу 19 дидбонгоҳи онҳоро дар он сӯи марз тасарруф кардаанд. Тасдиқи иддаои ду ҷониб аз манобеи мустақил имконнопазир аст. Албатта, сарҳадии алоқо ме Покистон яке аз тарафдорони аслии ҳукумати Толибон дар Афғонистон дониста мешуд, вале солҳои охир ин муносибати ду ҳамсоя бад шудааст. Мақомоти Покистон гурӯҳи Толибонро ба он айбдор мекунанд, ки Афғонистонро ба пойгоҳи террористони байнулмилалӣ, аз ҷумла хонаи Таҳрики Толибони Покистон, табдил кардаанд. حکومت طالبان با حکومت پاکستان از ماه اکتبر سال گذشته در تنش بوده و این تنش ها تا امسال ادامه داره. در آخرین مورد، هفته گذشته حکومت پاکستان حمله را بر ولسوالی بهزود ولایت ننگرهار انجام داد که در این حمله غیر نظامیان کشته شدند. حکومت پاکستان ادعا کرده که اهدافشان TTP و همچنان شاخه خراسان گروه داعش در داخل افغانستان بوده. این تنش ها تا جایی کشیده شد که شب گذشته هم حکومت طالبان حمله های انتقام جویانه را بر امتداد خط دیورند بر پاکستان انجام داد و پاکستان هم همزمان حملات را در کابل و سه ولایت دیگر افغانستان آغاز شد که هر دو طرف میگن که تلفات سنگین به یکدیگر وارد کردند. Баҳси мақомоти Покистону Толибон пас аз он авҷ гирифт, ки ба гуфтаи мақомоти покистонӣ, Толибони Афғонистон Таҳрики Толибони Покистонро пуштибонӣ мекунанд. Таҳрики Толибон як гурӯҳи мусаллаҳе аст, ки дар минтақаи марзии Покистон бо Афғонистон алайҳи ҳукумати Покистон меҷангад. Покистон моҳи октябри соли гузашта эълон кард, ки ба чанд қароргоҳи ин гурӯҳ дар хоки Афғонистон зарба задааст. Баъди ин таниши низомӣ байни ду кишвари ҳамсоя бештар шуд. Соли гузашта ду кишвар бо миёнаравии Қатару Туркия оташбас карданд. Поёну паёмади даргирии кунунӣ, ки ҷиддитар аз гузаштаҳост, рӯшан нест. Рӯ меорем ба мавзӯъҳо аз Тоҷикистон. Наҷотбахшони вилояти Суғд мегӯянд, барои пайдо кардани як сокини бедаракшудаи ноҳияи Ашт тамоми корро карданд, аммо бенатиҷа. Акмал Ҳомидов, падари ду фарзанд, охири соли гузашта ба чӯпонӣ рафту дигар барнагашт ва инак 4 моҳ аст, аз ӯ на ном асту на нишон. Ҳоло мақомот мегӯянд, шояд сабаби ғайб задани падари 37-сола дигар чиз бошад. Фарзон Муҳаммадӣ аз Суғд гузориш медиҳад. Як моҳ пуррагӣ тамоми замин ба замин ҳамаша кофтем. Як камтар, ягон дурӯғ нагум, агар 50-60 сотих барф ҳамита соярӯяшда мондагӣ буд, ҳама қадар барф ва се бор побел кардем, партофтем, дигар ягон ҷои кӯҳ барф надошт. Баҳром Додиён, сардори идораи ҳолатҳои фавқулода дар вилояти Суғд, ҷараёни кофтукови як сокини нопадидшудаи ноҳияи Аштро нақл кард. Ӯ гуфт, ҳамроҳи беш аз 100 сокини маҳаллӣ Акмал Ҳомидовро дар кӯҳу теппаҳои минтақа ҷустуҷӯ карданд, аммо наёфтанд. Ҳамаи таҷҳизот, дрон, дигар корро ҳамаро истифода бурдем, нест ҳамон одам. Вай ҳайвонам ки бихӯра, як ҷо як стуғонша пайдо мешавад, як замин хуна пайдо мекунӣ, як либосша. Вай намехӯра ку ҳайвон, охи либосш пайдо мешавад. Вай ҳамин санг, таги ҳар як санг ҳамин хел одам бировардем. Чанд, қариб 10-20 рӯз ки ҳамин таги ҳар як санги майдара бардошта дидан. Агар як қатра хунам агар ҳамонҷо мешид ё як тика либоси ҳамонам ки мешид, вай мо пайдо мекардем. Даҳҳо сокини ноҳияи Ашт тирамоҳи соли гузашта бо фиристодани чанд аксу навор ба Радиои Озодӣ хабар доданд, ки Акмал Ҳомидови ҳамдеҳашонро ҷустуҷӯ доранд. Вай рӯзи 3 ноябри соли 2025 ҳамроҳи бародарон ба нигоҳубини чорво ба кӯҳу теппаҳо рафта, нопадид гаштааст. Ба нақли пайвандонаш, Акмал Ҳомидов бори охир телефонӣ хабар додааст, ки тавони ба боло баромадан надорад ва омада ёрӣ диҳанд. Сипас телефонаш хомӯш гаштааст. Минтақае, ки Акмал Ҳомидов нопадид шудааст, бо Ӯзбекистон ҳаммарз аст. Як масъули мақомоти маҳаллӣ он замон гуфта буд, ки ҷустуҷӯ дар он сӯи сарҳад натиҷа надод. Якта акум ҳаму Ӯзбекистонандаян, ҳамуно омада муроҷиат кардагиан ва ба тарафи Ӯзбекистон солдату биромада, се рӯз кофта пурра ҳамун вайҳои овчаркаи дигару дигарро ки ҳама каса биромада, солдату кофта, ягон хел натиҷа шудагӣ нест. Дадошу ва больницаҳои Ӯзбекистонам пурра рафта, ҳама ҷоя кофту ков кара, пурсиҷӯиш кара биромадан, ягон ҷо ягон хел ҳеҷ кас муроҷиат кардагӣ нест. Ба гуфтаи масъулони Раёсати ҳолатҳои фавқулода, ин масъала дар ҷаласаи бо ҳузури раиси вилояти Суғд ва раҳбарони ниҳодҳои интизомӣ баррасӣ шудааст. Вале ҳоло мақомот фарзияҳои худро доштаанд, ки аз гуфтаҳои наздикон тафовут дорад. Чанд ҳози версиё қативай карда истодан. Ин кори вобаста ба ҳамин кори, чӣ бигӯм, кофтковӣ, ҷустуҷӯӣ вобаста шуд. Оно ба ҳамун версиёи худшон кофта истоданд. Баъзе маълумотҳо ҳаст, ки ҳамита як одамое, ки аз Россия омадагиу камкам ягу корои вай дам даст доштан, ҳам хел биромадагӣ бо алоқамандию ҳам хеле чанд версиё ҳаст. Ростига бака, ина ман ҳози пеш аз тафтишоту аз худам ягон гапи зиёдӣ гуфтанӣ нестам, не ки ҳамин хел версиё ҳаст. Акмал Ҳомидови 37-сола соҳиби оила ва ду фарзанд аст. Ҳоло пайвандонаш умед доранд, ки бо фарорасии фасли баҳор ӯро меёбанд ва дар ин кор аз маъмурони наҷот дар вилояти Суғду Душанбе мадад мехоҳанд. Беш аз 90 дарсади Тоҷикистон кӯҳсор аст ва гум шудану ҷароҳат бардоштани сокинон дар кӯҳу теппаҳо ҳодисаи нав нест. Вале ин аз мавридҳои камтарин аст, ки дар пайдо кардани як фарди гумшуда мақомоту сокинони маҳаллӣ комёб нашудаанд. Дар соли 2025 додрасҳо дар Тоҷикистон даҳҳо ҳазор парвандаро баррасӣ намуда, ҳазорҳо нафарро ба муҳлатҳои гуногун аз озодӣ маҳрум карданду ҳамчунин ҳазорҳо нафари дигарро ҷарима бастанд. Ин додрасҳо дар соли гузашта 13 нафарро ба зиндони якумрӣ маҳкум карданд, ки дар муқоиса ба як соли пеш як нафар зиёд будааст. Аммо дар ин миён ягон ҳукми сафед содир нашудааст ё касеро бегуноҳ эълон накарданд. Чаро? Дар ин бора ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. Рустам Қувватов, сокини шаҳри Турсунзода, интизор дошт, ки ҳукми додрас ӯро дигарбора ба ҷои кораш бармегардонад. Вай бо айбномаи вайрон намудани интизоми хидмат аз кор дар ниҳоди тарбиявии се 12 сарраёсати иҷрои ҷазо озод карда шудааст. Ҳамин ҳалномае ки суд баровардага, ман ҳамин норизоям, ки дар вақти мурофиаи судӣ ман гуфтам, ки сардори муассисаро даъват кунем, қатиш ман рӯбарӯ ҳамсӯҳбат шам. Даъват накарданд. Шоҳидои асосии корро даъват накарданд. Дар вақти мурофиаи судӣ боша, прокурор гапҳои маро тамоман эътибор наметаҳад. Мисли Рустам шикоят аз қарори додрасҳо борҳо садо додааст. Ҳарчанд дар додгоҳҳои кишвар бар инанд, ки ҳукмҳои эълон намудаи онҳо қонунӣ ва одилонаанд. Ба иттилои расмӣ, соли сипаришуда додрасҳо бештар аз 150 ҳазор парванда, пешниҳоду дархостҳои идораҳои давлатиро баррасӣ карда, ягон ҳукми сафед набаровардаанд, яъне аз миёни гумонзадҳо касеро бегуноҳ надонистаанд. Рустам Мирзозода, раиси Додгоҳи олӣ, 12 феврал дар нишасти хабарӣ шарҳ дод, ки чаро чунин аст. Ҳар як парванда тибқи талаботи кодекси мурофиавии ҷиноятӣ баррасӣ карда мешавад ва онҳо ҳам дар доираи ваколатии худ кӯшиш мекунанд, ки ба ягон хатогӣ роҳ натаҳанд. Қабул накардани ҳукми сафед, судҳо баррасӣ карданд, диданд, ки дар ҳақиқат дар ҳаракатҳои ҳамин шахсон, яъне ки ҷиноят ҷой дорад, барои ҳукми сафед бароварда намешавад. Солҳо пеш як ҳукми сафед сабаби барканорӣ ва ҳатто зиндонӣ шудани як судя ё додрас шуда буд. Ба назари Бахтиёр Насруллоев, вакили мудофеъ, ҳарчанд дар қонунгузории Тоҷикистон гуфта шудааст, ки додрасҳо мустақиланд, вале дар амал чунин мустақилият дида намешавад. Барои он ки мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, аз ҷумла ҳамин мақомоти прокуратура, пурра фаъолияти суда зери назорати худ қарор доранд, барои ҳамин ҳоли умедвор шудан ниҳоят душвор аст, ки ҳукми сафед мебурад. Дар бисёр кишварҳо эълон нашудани ягон ҳукми сафед шубҳаеро ба миён меорад, ки то куҷо мурофиаҳо одилона ҷараён ёфта, судяҳо ба касе вобаста набудаанд. Тибқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон судяҳоро таъин менамояд. Бинобар ин кафолати адолати судӣ озод будани судяҳоро маҳдуд менамояд. Аз ҳамин сабаб дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳукмҳои сафедкунӣ дар амал таҷриба кам татбиқ мешавад. 7 сол пеш Комиссиони байналмилалии ҳуқуқшиносон дар гузорише гуфта буд, ки додгоҳҳо дар Тоҷикистон мустақил нестанд ва беғаразона ҳукм содир намекунанд, ва аз ҳукумат хост низоми додгоҳиро ислоҳ кунад. Тоҷикистон солҳои 2007 то 2021 бо сармоягузории Иттиҳоди Аврупо ва созмонҳои дигари ҷаҳонӣ чаҳор бор барномаи ислоҳоти судии ҳуқуқиро қабул намуда, ба назари мақомоти додгоҳӣ чунин барномаҳо амалӣ шудаанд. Вале бо ин вуҷуд сокинони мисли ҳамсӯҳбати мо Рустам Қувватов кам нестанд, ки аз қарорҳои додгоҳӣ норозианд ва онҳоро яктарафа мешуморанд. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, барои соҳилбандии рудхонаи Панҷ, ки ҳар сол хонаҳои мардумро зери об мемонад, як гурӯҳи махсус таъсис додаанд. Солҳои ахир заршӯӣ дар он тарафи марз маҷрои рудхонаро васеътар ва фалокат дар Тоҷикистонро зиёдтар кардааст. Муллораҷаб Юсуфӣ дар ин бора гузориш медиҳад. Барои соҳилбандӣ дар дарёи Панҷ як комиссиони вижа таъсис додаанд. Руде ки Тоҷикистону Афғонистонро аз ҳам ҷудо мекунад, вақтҳои ахир ба майдони тиллокобӣ ва ҳамзамон мояи баҳси дутараф табдил шудааст. Дар як нишасти хабарӣ дар минтақаи Кӯлоб гуфтанд, ки заршӯии бетанаффус дар Афғонистон роҳи дарёи Панҷро дигар карда, чанд ноҳияи марзии Тоҷикистонро зери хатар гузоштааст. Ҳозир аз тарафи ҷумҳурии ҳамсоя корҳои бисёр заршӯӣ сахт карда истоданд, техникаҳои пурқидор кор карданд. Вокуниши ҷониби Афғонистон ба суханони мансабдори тоҷик маълум нест. Бино ба аксҳои моҳворае, ки Радиои Озодӣ дид, аз соли 2022 то 2025 руди Панҷ ба қавле аз Ғалбер гузаштааст ва ин руд, ки дар таърихаш ҳеҷ гоҳ шоҳиди чунин тагуру набуд, борҳо тағйир кардааст. Дар як навор аз соли 2025 дар шабакаҳои иҷтимоӣ як афсари тоҷик хитоб ба мақомдори Толибон дар Афғонистон мегӯяд: «Мо агар каме санг резем, шумо эътироз мекунед, вале ҳамаро вайрон кардаед». Ба иттилои расмии Тоҷикистон, то шурӯи соли 2026 25 километр минтақаи зери хатарро дар лаби дарёи Панҷ соҳилбандӣ кардааст. Ин минтақаҳо дар ноҳияҳои Фархор, Ҳамадонӣ ва Шамсиддин Шоҳин ҳастанд. Ҳоло қарор аст даҳҳо километри дигар соҳилбандӣ карда шавад. Заршӯӣ дар он сӯи дарёи Панҷ дар Афғонистон 3 сол пеш ва баъди ба қудрат расидани гурӯҳи Толибон авҷ гирифт. Дар баробари сокинони маҳаллӣ ширкатҳои чинӣ ҳам он ҷо ҳузур доштанд. Тоҷикистон ҳам дар ин муддат заршӯиро дар соҳили Панҷ бештар кардааст. Ба иттилои ёфтаи Радиои Озодӣ, чанд ширкати тоҷикӣ бо ҷалби коргарону таҷҳизоти чинӣ дар он ҷо тилло мекобанд. Чанд нафари онҳо дар ду ҳамла аз хоки Афғонистон дар солҳои 2024 ва 2025 кушта шуданд. Бинандагони азиз, барномаи имрӯзи мо ба поён мерасад, вале шумо метавонед хабарҳои навро аз сомонаи Радиои Озодӣ пайгирӣ кунед. Дар 2 рӯзи оянда барои шумо истироҳати хуб мехоҳем.